дар аввалин ҳолатҳои сар задани дуздӣ дар ҷамоати деҳоти Йова аз воситаҳои нақлиёт ки дар шафати роҳ, саҳни манзилҳои истиқоматӣ, таваққуфгоҳи масҷид гузошта шуда буданд ва муроҷиати ҷарбдидаҳо ба мақомоти милитсия, корбарӣ бо методҳои ошкоро ва ғайриошкорои фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ имкон дод милитсия шахсияти содиркунандаи тасарруфкориро муайян созад. Шаҳрванд Меликов Эҳсон Қурбоналиевич соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Алмосии шаҳри Ҳисор ҳамон меҳмони нохондаест, ки давоми як шабонарӯзи қарор доштан дар вилояти Суғд аз 27 ба 28 июл дар 5 ҳолат ба амали тасарруфкорӣ даст зада воситаҳои нақлиёти беназоратро ҳадафи дуздӣ қарор медод. бо мақсади дуздӣ ва дарёфти маблағи пулӣ ва ашёҳои арзишманд, шикастани оинаи паҳлӯии сабукравҳои тамғаи Opel ва Mercedes услуби амалҳои зарароварест, ки гумон баршуда Эҳсон Меликов анҷом додааст. چند ماشین بود همجا؟ چند ماشین بود همجا؟ همین 3 ماشین بود دیگه ماشین نبود یعنی اونتا؟ نه ماشین بود و همین 3 ترش کسک میدونستی که هم درنوش پولایی بود؟ نه او مرسدس سچکای متالی ابلوشکای تلفنش بود شکستم گفتم تلفن ابلوشکا داشت ابلوشکا ده پیش کشید باستا جد زاریاد به تلفنش و شکستم را درنوش یا 5 بود با چی گرفتی هم ماشین؟ تمام و دیگه ماشین چی؟ بعد او پرویز اپرافکا همه استراجی آسیبده. дар назди масҷиди Бурхи Сармасии Валии ҷамоати деҳоти Йова 3 ҳолат, саҳни осоишгоҳи Юсуфзода ва кӯчаи Каримов як ҳолати дуздӣ аз дохили нақлиётро милитсия ба қайд гирифт. дар 2 ҳолати дуздӣ гумонбаршуда аз дохили нақлиёт 40 ва 53 сомонӣ маблағи пулӣ, дар як ҳолат телефони мобилӣ бо арзиши 2000 сомониро дуздидааст. дар 2 ҳолати дигар бошад бинобар наёфтани чизҳои қиматнок аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. аммо дар 5 ҳолати дуздӣ расонидани осеби техникӣ, шикастани оинаи мошин зарари моддиест, ки ба ҷарбдидаҳо расонида шудааст. сайри хестам оини мошин шикастагӣ милитсия телефон кардам. дуздо ба шумо чанд миқдор зарар расондад? где-то 450. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ нисбати гумонбаршуда татбиқ шудааст. инҷо таваҷҷӯҳи шуморо ба ҳуқуқ вайронкуниҳое ҷалб месозем, ки тобиши васеъи ҷамъиятӣ доранду ҷой доштани чунин ҳолатҳо нороҳаткунанда мебошад. дар ноҳияи Ҷабор Расулов сокини ҷамоати деҳоти ғулакандоз барои машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб гардид. масъулини шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бошад, ҷамъияти 6 нафараи ташкилкунандагони қиморбозии кӯчагиро муайян ва нисбаташон таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ намуданд. кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд нисбати гурӯҳи 6 нафараи ташкилкунандагони қиморбозӣ дар ҳудуди бозори Панҷшанбаи шаҳри Хуҷанд аз таъсиррасонии ҳуқуқӣ кор гирифта бо дастрасии талаботи моддаи 465 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб доданд. ташкили чунин бозиҳо дар ҳолест, ки мақомоти милитсия оиди мардумфиребӣ рӯи рост будани қиморбозии кӯчагӣ бо истифода аз қарта ё стакону сақҳо, ки бо шеваи мардумӣ алик-малик мегӯянд, борҳо иттилоъ додааст. ҳарчанд воқеияти иштирок дар ин гуна бозиҳо танҳо аз даст додани маблағи пулӣ мебошаду нишонаи рӯшани пешбурди зиндагии носолим аст, мутаассифона иштироки шаҳрвандон дар ин навъи қиморбозӣ ба идомаёбии он мусоидат ва ҷамъияти қиморбозон фаъол мешавад. میپاتیم سیاه اگر یوها پول میتین سرخ نه من سیاه و این سرخ بور میتین این سرخ سیاه 6 нафар ҳуқуқ вайронкунандаи ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалбгардида истиқоматкунандагони шаҳрҳои Хуҷанд, Истаравшану Гулистони вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон мебошад, ки нисбаташон парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда ҳамчун қиморбоз ба қайди профилактикӣ гирифта шуданд. истифода аз хизматрасониҳои шахсони бо ном фолбини мушкилкушо шахсро ба гумроҳӣ барад ҳам кам нестанд ҳолатҳое, ки шаҳрвандон ба хизматрасониҳои фолбин эътиқод ва аз он истифода баранд. нозирони минтақавии милитсия дар ноҳияи Ҷабор Расулов ҳамин гуна кирдори зидди ҳуқуқи шаҳрванд Фароғат Исохуҷаева, сокини 59-солаи ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияро ошкор намуданд. ном бурда дар ҳавли истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Самадови ҷамоати мазкур ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ бо роҳи дохонӣ ва истифода аз ҳар гуна ашёҳои табииву сунъӣ машғул шуда бар ивази чунин хизматрасониҳо даромади пулӣ ба даст меовард. ӯ барои ҳифзи саломатӣ, кушоиши кор, бахткушоӣ, устуворгардонии муносибати оиладорӣ, киносилаву қайтарма ва дигар амалҳо корафтодагонро қабул намуда, гӯё бо мадади қувваи ғайб эҳтиёҷоти онҳоро бароварда месохт.
ҳамаи хизматрасониҳо бо пардохти маблағи муайян анҷом дода мешуд. Азри ҳодиса барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ тибқи талаботи моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб ва нисбати ҳуқуқвайронкунанда ҷарима ба андозаи 2720 сомонӣ таъин шудааст. бо манзури ин гуна ҳодисаҳои ҳамонанд милитсия шаҳрвандонро таъкид менамояд ки чунин эътиқоду боварӣ шахсро ба гумроҳӣ мебарад.